дар ҳамин моҳи рамазон суол доданд ки хӯрдани тухм ё акарачка ё калбаса ё ролтон, хоб оё ҳаминҳо мақсад дуруст аст ё нодуруст аст? албатта дурустанд. ҳар чизе ки агар ҳалол бошад ягон боке надорад. инҳоро хӯрданшон албатти ба албат ҷоиз ва дуруст аст. бисёре аз бародаро мақсад дар бораи ҳамин ролтон меган ё дар бораи калбасаҳо меган. аслан бародарои азиз, он чизе ки гӯем барои мо эътибор дорад ҳамон таркиботи ҳамонҳо ҳаст. дар таркиботшон, дар саставшон агар ягон чизе аз ҳаром, аз шубҳа чизе набошад, вай мақсад иҷозат аст ки мо ӯро тановул кунем. шумо як мисол, мақсад ҳамин бозори гӯштфурӯшӣ мерен, гӯштхарӣ мерен. дар ҳамонҷо мақсад мардум дар пешаш гӯштҳои тайёр доранд. мо чӣ медонем ки ҳамин гӯштеро ки ҳамин инсон мефурӯшад, ҳамин мақсад аз кадом бо кадом роҳ кушта шудааст? ё ҳамин гӯшти мақсад ҳалол аст, ҳаром аст? мо намедонем. мо ҳамон вақт барои мо эътибор аст ки ҳамон гӯштфурӯш мегӯяд ки мақсад ман мусалмонам, ё мегӯяд ҳамин гӯште ки ҳаст албатта ҳалол аст. сухани ҳамон барои мо эътибор аст. аз ин лиҳоз хӯрдани инҳо ҳам агар он чизеро ки пештар гуфтам аз заминҳо агар холӣ бошад ҳеҷ боки надорад.